салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад бозӣ барои зинда мондан. ҷавоне дар гармии тоқатфарсо афтида буд, ки беоб то ғуруби офтоб ба марг оварда мерасонад ва лозим буд ки зудтар аз ин вазъият барояд. Филм аз рӯи романи Стивен Суско ва ба романи марговар аз ҷониби Роб Уайт дар соли 1972 асос ёфтааст. Филм оғоз мешавад ва мо бо ҷавоне бо номи Бен шинос мешавем. ӯ ёрдамчии шериф буд ва дар хонаи на чандон калоне дар дашт зиндагӣ мекард. Дӯстдухтараш ба ӯ хабар дод ки ман ба наздикӣ барои таҳсил меравам. ӯ ба идораи полис омад ва ҳадафи имрӯзаи ӯ ба шикор баромадан бо бизнесмен Ҷон Мадикона буд. Бизнесмен барои шикори гӯсфандҳои кӯҳӣ омада буд. Бен аз шериф мепурсид ӯ чӣ хел иҷозатномаро на дар вақти шикор гирифт. Шериф мегуфт маълум мешавад ӯ ба боло баромадааст. онҳо силоҳҳоро аз назар гузаронида ба роҳ баромаданд. дар роҳ бо ҳам суҳбат мекарданд ва Бен аз дӯстдухтараш мегуфт. онҳо расиданд, аммо вақти шикор дер шуда буд, шаб мешуд. ҷон ба хулосае омад ва ба Бен мегуфт ин духтар бо ту содиқ намемонад ва дар бораи корманди полис буданаш мегуфт ки на он қадар музди зиёде дошт. Бен мегуфт ин шуғли оилавии мо аст ва падару модарам ҳалок шудаанд ва дар бораи ин даштҳо ки чӣ хел одамон дар ним соат бо хатои худ ҳалок мешаванд. барои ин ӯ дар ин ҷо кор мекунад. саҳар Бен аз хоб бедор шуд ва бо бизнесмен Ҷон барои шикор баромаданд. Бен аз ӯ иҷозатномаашро пурсид, аммо ӯ аз ҳамёнаш пул бароварда ба Бен пешниҳод кард. Бен ба қароре омад ки пулҳоро гирад. онҳо дар ҷустуҷӯи ҳадафи худ буданд, аммо сайде намоён набуд. дар он баландӣ чизе пайдо шуд ва Ҷон дарҳол ба ӯ тир холӣ кард. онҳо ба сӯи сайд давиданд. Ҷон дид ки ӯ худаш одамро паронидааст. Бен ба сӯи мошин давид, хост ҷасадро бардоранд. бизнесмен Ҷон ба хулосае омад ки аз силоҳи Бен дар сари ҷасад тир холӣ карда гуноҳро бар сари ӯ бор мекунад. Бен баргашта омад ва пурсид ту чӣ кор кардӣ? Ҷон ба Бен пешниҳоде кард ки ман туро бо даромади зиёде ба кор мегирам ва барои таҳсили дӯстдухтарат кӯмак мекунам, вагарна ин ҷасад бар сари якеи мо бор мешавад. Бен баъди фикр кардан аз ин пешниҳод даст накашида розӣ шуд. онҳо ҷасадро гӯрониданд. Бен пинҳонӣ хост аз ҳодиса хабар диҳад, лек фурсатро аз даст дод. Ҷон хело дар ғазаб шуд, аммо дарҳол ӯро наметавонист бикушад. ба ӯ гуфт либосҳояшро кашад ва ба биёбон ҳаракат кунад. Бен аз силоҳи бардоштаи Ҷон тарсид ва ҳамин корро кард. Ҷон мегуфт агар накунӣ гуноҳ бар сари ту бор мешавад. Бен медонист ки дар ин биёбон зинда намемонад. ӯ ба зери ноқилҳои барқ мерафт ва шумораи симчӯбҳоро ба хотир мегирифт. Ҷон фикр мекард ӯ дигар ҷое наметавонад равад. ногаҳон Бен аз назди симчӯбе дур шуда ба давидан шурӯъ кард. ӯ ба поён парид ва ба ғоре даромад. Ҷон аз паси ӯ рафт. Бен даромадгоҳро вайрон кард. ғори вайроншудаеро дид. дар ҳама ҷо дастгоҳҳои электрикӣ ва расмҳои зане овезон буд. Бен об нӯшид ва пояфзол пӯшид. маълум шуд ки ин ғори Чарлии ҳалокшудае ки Ҷон паронд будааст. Ҷон ба он ҷо омад. Бен бояд пинҳон мешуд. Ҷон динамитро гирифта ба ғор партофт. Бен ба берун баромад ва Ҷон пояфзолро аз пояш кашида маҷбураш кард роҳро давом диҳад. Бен медонист чӣ кор кунад. ӯ як ҷоеро ёфта барои худ пояфзол месохт. Ҷон маҷбур мекард ки барояд ва роҳро идома диҳад. Бен бо ёрии харита сандуқи пинҳонкардаи Чарлиро пайдо кард. дар он ҷо рогатка ва саққочаҳо буданд. онҳоро гирифта ба макони дигари пинҳонкарда рафт. ин ҷо бочкаи оби пинҳон буд. Бен мехост об нӯшад. Ҷон ба бочка тир холӣ карда ӯро нобуд кард. Бен пиёда дар биёбон мерафт, дигар ҳаракати роҳ рафтан надошт. Ҷон ӯро пайгирӣ карда аз пасаш мерафт. бо баландгӯяк бо ҳолати ӯ механдид. Бен ба давидан шурӯъ кард ва Ҷон аз пасаш бо мошин мерафт. Ҷон омад ва дид ки Бен дар замин хобидааст ва намеҷунбад. ӯ дар назди ӯ тир холӣ мекард. Бен чунон намоён мекард ки намеҷунбид. Ҷон фикр кард ки ин ҷавон мурдааст ва ба мошин нишаста рафт ва дар дурие ба Бен нигоҳ карда бо касе бо телефон суҳбат мекард. Ҷон дид ки Бен аз ҷояш бархест ва гурехт. Ҷон ба ғазаб омада хост ӯро паронад. натавонист ва ӯ аз назараш ғайб зад. ӯ дар даруни чуқурие даромад ки як вақтҳо дар ин ҷо об буд. шаб каме хунукӣ кард. Бен бархест ва ба ҷустуҷӯи об рафт.
ҷон дар наздикӣ мунтазири ӯ буд ва вақташро хуб мегузаронид. бен тавонист ба назди мошин равад, дар ҳоле ки ҷон ӯро намедид. ӯ либосҳояшро гирифта дар паси мошин пинҳон шуд. ҷон пай бурд ки дарҳои мошин кушодаанд ва чароғ гирон шудааст. мошинро ба қафо ҳаракат дод ва бенро дид. бен хост дар паси санг пинҳон шавад, аммо ҷон динамитро ба тарафи ӯ ҳаво дод. ба тарафи ӯ тир холӣ мекард. дар вақти тамом шудани тир бен баромад ва бо рогатка бо як тир ба пешонияш зад. ҷон ба ҳуш омад, худро баста дид ва нигоҳ мекард бен чӣ тавр хӯроку оби ӯро менӯшад ва ба ӯ мегуфт имтиёзи 50/50 дорем, як тои моро бовар мекунанд. дар охир ӯ ба бен $1,000,000 пешниҳод кард, лек бен розӣ нашуд ва ӯро ба ҳавзаи полис бурд. бен ҳамаро ба шериф нақл кард. ҷон хост шерифро ҳам харад. шериф ба қароре омад ки то аниқ кардан бенро ҳам паси панҷара мекунад. саҳар шериф омада ва бенро озод кард. ӯ ҳам пешниҳоди сарватманд ҷонро қабул накард. ҷон аз бен мепурсид ва мегуфт хурсанд шудӣ аз ғолибиятро ба даст оварданат ва хост ӯро ба ҳоҷатхона баранд. ӯро бо маъмури дигари полис фиристоданд. маълум шуд ки ӯ тавонист ин маъмури полисро харад. ҷон ба чархболе нишаста фирор кард. бен бо дӯстдухтараш вохӯрд ва шаб бо ҳам буданд. ногаҳон ҷон ба он ҷо омада хост аз бен қасос гирад. сонияҳои пеш аз маргаш дӯстдухтари бен тавонист ӯро паронад ва силоҳро ба дасти бен дод. дар охир бен корашро тамом кард. бо ҳамин филм ба охир мерасад. ҳама фикру ақидаҳои худро дар бораи филм дар комментария нависед. барои ба пуррагӣ тамошо кардани филм ба описания ва комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. филми игра на выживание 2014 буд ки пешниҳоди шумо кардам. агарчи филм бошад ва имкони воқеӣ буданаш кам бошад, бо умқи ин достон менигарем ва ҳақиқатеро дар ин филм пайдо мекунем. касе ки маро фаҳмид ва ба суханҳои ман мувофиқ аст, дар комментария аз 1 то 10 баҳо диҳад. дар охир лайк мондану обуна шуданро фаромӯш накунед. хайр, то наворҳои баъдӣ.